салом ба ҳама дӯстон, хуш омадед ба канали Азам блог. Боз як видеороки тарсноки дигар баҳри шумо. Марҳамат, тамошо кунед. автори ҳамин ролик тавонист ки дар байни туман як чизи ғайриоддиро ба навор гирад, ки то ҳол онро ҳеҷ кас надидааст. агар ба ӯ нигарем, ба мисли динозавр аст, лек дар асл ин динозавр нест, балки чизи дигаре аст. чиқдре ки мо дида истодем, дар пушташ шох аст, гардан ва думаш хело ҳам дароз ва ӯ як монанди Годзилларо дорад ва инаш маълум аст ки ин ҷонвар алафхӯр нест ва баъд аз ин авор ӯ нопадид шуд. чизеро ки ҳоло шумо дида истодед, мумкин аст ки ин соҳибхона дар хонаи худаш полтургейтсро ҳангоми шикастани пасудаҳо ба навор гирифта бошад ва баъдан ин соҳибхона ин видеороликро ба шавҳараш нишон медиҳад ва шавҳараш хаёл мекунад ки занаш бо ӯ бозӣ карда истодааст ва баъдаш ин кор рух медиҳад. ба фикри шумо дар пушти ин духтар чӣ аст? ӯро хуб дидед ва баъдаш онҳо аз ин хона кӯчида мераванд. лек пеш аз рафтан бинед ки чиро ба навор гирифтанд. баъдан онҳо фаҳмиданд ки ин на полтургейтс аст ва на чизи дигар. ин рӯҳи ҳамон духтаре аст ки солҳои пеш дар ин ҷо зиндагӣ мекард. чизеро ки ҳоло мо бо шумо хоҳем дид, ин чиз бисёре аз мардумро ба тарс овардааст. лек бовар кунед ки онҳо барои тарсиданашон далели кофӣ доранд. онҳо хаёл мекарданд ки ин дракон аст, аммо вақте ки онҳо ба ин наздик мешаванд, фаҳмиданд ки ӯ дракон неву каргулия будааст. инро дар як ҷазираи Дао, Соединёни Штати Америка ба навор гирифтанд ва ба фикрам ин ҷой ҷойи шикори ӯ будааст ва ӯ метавонист ки касеро ки хоҳад бо худаш барад, лек набурд. дар штати Алабама одамҳо ҳодисаи табииро ба навор мегирифтанд, лек бинед ки дар байни туман як чизи ғайриоддиро дидаанд ва ба навор гирифтанд. бо диққат тамошо кунед ки шумо дар он ҷо чиро мебинед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.